баъди боз шудани гузаргоҳи Патар Андархон миёни конибодоми Тоҷикистон ва бешариқи Узбекистон, даҳҳо нафар аз ду тараф ба дидори наздикони худ расиданд. ин гузаргоҳ баъди тақрибан 10 соли баста будан 2 ҳафта пеш ифтитоҳ шуд. ҳоло сокинони деҳаҳои назди марзӣ ҳақ пайдо карданд ки тӯли 5 шабонарӯз ба қаламрави якдигар бидуни виза ва даъватнома равуо кунанд. дар гузашта онҳо барои сафар ба Узбекистон ё баръакс даъватномаи маросими хурсандӣ ё аъзои наздиконашонро дастрас карда бар асоси он виза мегирифтанд. Майрамбиби Холматова, сокини 80-солаи ноҳияи бешариқи Узбекистон, баъд аз 15 соли ҷудоӣ ба дидори бародарзодаҳояш расид. хотираи ин зани солхӯрда қавӣ аст ва пайвандони тоҷикистониашро ном ба ном дар ёд дорад. ӯ рӯзи 27 феврал дар ҳоле ки аз марз гузашта дар ҳудуди Конибодом қарор дошт, дар суҳбат бо радиои Озодӣ чунин гуфт: бародарам Турғунбо Юлдошев дар ин ҷо зиндагӣ мекард, аммо ӯ соли 1991 дар 50-солагӣ даргузашт. писараш Нумонҷон ва духтараш Ризқигул Тоҷибоева дар ҳамин ҷо ҳастанд. чанд сол боз аз дидори якдигар бенасиб будем. роҳ боз шуд ва мо ба дидори якдигар расидем. хуршед Тоҷибоев, набераи бародари Майрамбиби Холматова, ба пешвози ӯ омада буд. хуршед мегӯяд: 15 сол шуд надида будем. Надида? ин бародар аз Конибодом ҳастанд? мисли оилаи Холматовҳо дар назди гузаргоҳи Патари Конибодом даҳҳо шаҳрванди Тоҷикистон ва Узбекистон ба чашм мерасиданд ки аз сафар баргашта ё ба меҳмонӣ мерафтанд. ба гуфтаи онҳо танҳо нишон додани шиноснома кофист ки барои то 5 шабонарӯз ба кишвари ҳамсоя гузарӣ. дар он сӯи марз, дар назди гузаргоҳи Андархони ҷониби Узбекистон, даҳҳо нафар ба чашм мерасиданд ки барои гузаштан ба хоки Тоҷикистон ҷамъ омада буданд. бо фарқ аз солҳои қаблӣ ки танҳо ангуштшумор сокинони калонсол барои иштирок дар маросими азо ё тӯю сур ба он тарафи марз мегузаштанд, имрӯзҳо даҳҳо нафар бо хотири ҷамъу чеҳраҳои хушу хурсанд азми сафар доштанд. бо наздик омадани сафари нахустини давлатии Шавкат Мирзиёев, раиси ҷумҳури Узбекистон ба Тоҷикистон, чанде аз гузаргоҳҳо дар марзи ду кишвар фаъол шуданд. қарор аст Шавкат Мирзиёев рӯзи 9 март ба Тоҷикистон биёяд. баъзе аз манобеъ гуфтанд ки дар ҷараёни ин сафари ӯ имзои беш аз 20 созишнома дар назар аст. яке аз онҳо содда кардани низоми раводидро дар назар дорад. тибқи иттилои расмии марзи миёни Тоҷикистон ва Узбекистон тақрибан 1400 километр аст. аз соли 2002 дар марзи ду кишвар 16 гузаргоҳи сарҳадӣ мавҷуд аст ки 12 адади он дар вилояти Суғд мебошад. то аввали соли равон танҳо гузаргоҳҳои байналмилалии дӯстӣ дар ноҳияи Турсунзодаи ҷануби Тоҷикистон ва Фотеҳобод дар ноҳияи Мастчоҳи шимоли кишвар боз буд. гузаргоҳҳои дигарро ҳудуди 10 сол пеш баста буданд.